Мошин нагуфтам. Каруфар нагуфтам, эй мардум. Депутат интихоб кардан, касуну курта надоштам, туфли надоштам. Ҷамъ кардам ай рафиқом, хона ба хона ҷаласаи якуми Шӯрои Олӣ рафтам ман. Касуми ҷуром қади рафтам. Куртаи ай рафиқом гирифтагӣ, олам як қисмаш буд, як қисмаш ҳаст. То рӯза мегуфтанд ки эълон карданд ки касуни, анами касуни май, анами касуни май телевизионда. Салом алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар шаҳри Москва ҳастанд ва дар дигар ҷоҳои Москва ҳастанд ва мехоҳед ки китоби Қуръон, тасбеҳ, ҷойнамоз ва ҳар он чизе ки барои шумо лозимӣ аст харидорӣ кунед, акаи хоҷаро тавсия медиҳам ки ин бародармон як дукони хеле хуб дорад ва мизоҷи хеле беҳтарин дорад ва барои мардоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастед, шумо аллакай хунукӣ доред ва барои фарбеҳ шудан, хароб шудан, барои ҳамхобагиро зиёд кардан доруҳои гиёҳии шифобахш доранд ки бе ягон химикат шуморо аз ин беморӣ наҷот медиҳад. Ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед, аз номи шабакаи Қурбони Умр салом мегӯем, бар шумо доставка бепул мешавад. Иншоаллоҳ ки ягон шикоят нахоҳад шуд. Саломат бошед. Завқ кор додагида мардум қатъи кор мекарданд. Ҳам хел депутат интихоб накарданд. Бо мегӯям кор намешавагӣ нест. Соат шаб мерафтам Душанбе, дар ба дари вазорати идора мегаштам, кор мабуд мекард, соати 9 меомадам кор да. На котиби райком ман мепурсидам, раиси банком меша, дарак намеёфтам. Пеши якташ даромада ака раис ҳам хел кордор проблемодор намондам. Худам мекардам. Нангу номус додам, худам мекардам. Хоҷагиро вардоштам. Бобой Миралӣ бо мегум тона, ҳаётушта аз 25 ти зиёд надодааст. Як сими кор кардагӣ деҳқонда. Ман як сими додам. Сари сол ҷамъбаста аз фоида як сими кор кардагӣ, як сим тақсим кардам. Раиси вилоят интихоб кардан, грезаҳо буданд дар мардум. Дина ғарғарада гап задам. Ана онҷа анбориш кафид, зимистон буд, грезаҳо дар ҳамонҷа. Кафид ғала вай шуд. Грезаҳо ҷамъ шуданд дар даруни барф, гирифтан девола рост карданд ки ҳамин аз ҳамонҷо осиёб орди вай мекарданд, ноншон бепул, ҳама хӯрокшон бепул буд. Бо гашта рафтан водии Вахш, ҳар кадомша як қобча, як қобча гандум доданд бепул. Калитои амбора ман домло, ина Алимро биқаб, 2 сола тухмӣ аст. Аз Украина тухмии наск овардам, нахуд овардам. 2-3 намуд нахуд вай киш мекардам, наск мекардам, зағир мекардам. Плани гӯшти солон омад, декабрда, январда буд мекардам. Як рӯзда. Як рӯзда. Роҳ василаша медодам, ҳам саршумор ҳисоб шуд, ҳам ба хоҷагӣ баромад. Нону намак хӯрдем, намакдонда туф накунем. О хислати мода мардуми мусулмонда, мардуми тоҷикда ана ҳамин ду чӣ дар куҷое кор кардем? Ташкилот, муассиса, ноҳия, ҷамоат куҷое да набошед? Нону намак хӯрдем, кор кардем, аҳамият метиҳанд мардум. Ина пинҳон карда намешавад. Медонед чи аст намакдонда туф накардан? Иқбол намекунед, обрӯ намегиред, шарманда мешед, гаптона намегиранд. Ин як. Дуюмаш, дуздӣ намекунед. Намекунед. Ҳеҷ балотон намешавад. Ҳама дори нону хӯрдан. Ҳеҷ то намешавад. Ира пинҳон кардан баъд мешавад соҳиби обрӯ. Ин 50% муваффақият мешавад. Агар мардум донад ки анам ду хислата дорӣ, сарта дар санг бизакӣ, баръакс мешавад. Баръакс мешавад. Иқболу обрӯ намекунед. Ҳаматон дар дахл дорад. Ҳамин хислатҳои инсониро махсусан роҳбар шидӣ, бале ҳама чӣ мемонӣ. Баъд корот пеш мешавад, баъд баракат мекунад, пеш меравад. Набоша не. Ӯ дина мардума дидед вай хурсандишона. 2 рӯза ҳамонҷа консерт. Медонед барои чӣ? Медонед? Анам оби бурдагӣ, ҳамон ӯ медонам об чӣ аст. Оба медонед ки як умр оби кашида, оби вай қатъӣ, ҳама чӣ қадар ҳама оби бесифат, ҳама касалию дигар аз ҳамон об мешавад инсонда. Ӯ ба қадри об, роҳ, кор, мактаб дигар вай мекардам шабрӯз қачон кор мекардам. Хона ба хона кӯчаҳоша медонам, хонаҳошо намедонам. Даҳҳо боро насиҳатон кардам, насиҳатон додам. Сини соли ман як ҷуро ман ҳамин рӯи замин дар калон шудам, аз осмон начакидам. Давраи шӯравӣ дар депутат интихоб шудан, мебахшед, медонед, котиби обком дар ҳавзаи мо буда, котиби якуми обком, эҳа, прокурори шаҳр, тамоми система бачаҳо медонанд. Так просто вай намекарданд. Ма барои аҳолӣ вале Данғара дар ин тухм вале мебинам, ман муқоиса кардам, оина барен. Барои ду тухма саҳар мехезам, 40-50 омӯзгор, духтуру дигар аз ҳамин шаҳрак дар пеши идора. Акай раис, падарма ҷарроҳӣ кардиян, ду мурғак, пулш хати мегирад. Махсус ҳаминҷа кашар кардам, мурғ карда буд. Экономист и убыточная, и зиён оварда, кори худа кард. Тухша ҷавоз кардам, равғани зағир мекашам, мемондам. Асал кардам. Асала тонаш қади истодагӣ аст. Меоя кор афтода нем шаҳрак дад, магазинда нест. Набуд магазинда, наедем мо. Ака 100 кило гандум те. Ҳама ҳамуда мерастем. Аз ҳама вилояти сернуфуз вилояти Хатлон, қариб 4 миллион. 4 миллион. Имконият дорем як ҷумҳуриро шумо хӯронем, пӯшонем. Фақат кор кардан дар кор содиқона. Ҷои вай надорад. Муовинот ҳаст, аз ҷо топхизем. Ҳама кадрои вай. Хоб, дар сатҳи вилоят кор кардем, ҷумҳурӣ кор кардем. Кор кунем. Камтар ғайрат кунем, соҳибкоро, дигаро қатъи вай кунем, мешавад. Кори намешавагӣ нест.